ассалому алайкум тамошобинони азиз, мехоҳам як қиссаеро ки модар имрӯз аз ғарибӣ занг зад ва чӣ гуна духтари ӯро як хешовандонаш таҷовуз кардааст дар мулки ғарибӣ барои шумо гуфта гузарам. Агар бибинед ки қисса барои шумо маъқул шуд, қобили қабул шуд, ман ҳатман инро як ролик месозам, дар комментария ҳатман нависед. То охир гӯш мекунем, хело сахту сангин аст. имрӯз тахминан соатҳои 11 рӯзона буд ки як модар аз ғарибӣ бо ман алоқа кард. мехоҳам гуфт фарзандам ба ту як қиссаеро нақл созам, вале аз нақл карданаш вуҷудам месӯзад. мегӯяд ман 55 сол дорам. бо духтари 23 солаи худ ҳангоми касал буданам ки бояд дар Федератсияи Россия табобат мегирифтам, ба назди фарзанди додарам ки он ҷо истиқомат мекард рафтем. ростӣ фарзанди додарам моро хуб, хело хуб қабул кард. аз қабули гарми ӯ хело хушнуд шудам, вале аз он бехабар ки ӯ дар дил чӣ ҳилае дорад, шабона маро ҳамчун модар бар ин навозиш мекард. хело хурсанд шудам ки дар ғарибӣ касе ҳаст ки маро чун модари хеш эҳтиром месозад. ва додарам ба ӯ занг зада таъкид мекард ки ҳатман хоҳари манро нағз нигоҳубин созӣ. ӯ низ дар назди падари хеш ваъда дод ки ҳатман хоҳари туро мисли модари худам нигоҳубин месозам. як субҳгоҳ хестам, дидам рангу рӯи духтари 23 солаам паридааст. аз ӯ пурсун шудам, чаро чунин ҳастӣ? гуфт, модар, биё ин ҷо меравем. гуфтам, духтарам, чаро? барои чӣ охир? ман бояд табобатамро гирам. нигоҳ кун, далерҷон моро мисли оилаи худаш медонад, муносибати дуруст мекунад ва чизе дар кор шад, хоҳишамонро иҷро месозад. мо ба куҷо меравем? дар ин ҷо ягон касро намедонем. духтурҳои нағзро низ далерҷон ёфта барои табобати мо ҳамарӯза сафарбар месозад. ҳатто нигоҳ кун, духтарҷон, маблағ медиҳад. модарҷон гуфт, ман дигар духтари хона нестам. аз шунидани ин гап тамоми вуҷудамро ларза гирифт. надонистам ки сари хешро ба куҷо занам. вале аз ӯ пурсон шудам ки чӣ хел, чӣ гуна? гуфт, модарҷон, наметонам, шабона хобам мебарад. ин субҳ аз хоб бедор шудам, дидам ки далерҷон болои бистари ман шиштааст. хуни болои бистари ман рехтааст. хостам худро ба берун гирам, ба модарам хабар диҳам. далер гуфт, видео дорам ки ту манро хоҳиш кардӣ ки биё ба ман ҳамбистар шав. ту аслан пеш аз ин низ нодухтар будаӣ. ман имшаб фаҳмидам. ман гирья кардам. ба ман пул дароз кард. гуфтам, пулат барои ман зарур нест. хайр, гуфт, ихтиёри туст. агар хоҳӣ, биё рафтем, ба модарат нақл месозем ки ту имшаб маро хоҳиш кардӣ ки бо ту ҳамхоба шавам, вале ту нодухтар будаӣ. аз шунидани ин гап тамоми вуҷудамро ростӣ ларза гирифт. чӣ гуфтанамро надонистам. гуфтам, чаро? ту нафаҳмидӣ ки чӣ гуна далер ба ту наздик мешавад ва инро барои аз наздат дур кардан ягон ҳаракат накардаӣ? гуфт, модар, намедонам. бедор шудам ки ба чунин ҳол аст. баъд аз он маҷбур шудам ки аз паси далерҷон поям. пеш аз он вақте ки мо хоб мешудем, далерҷон хокаеро гирифта ба даруни оби менӯшидагии мо меандохт. ва инро дида, аз оби нӯшиданӣ мо истеъмол мекардаем то субҳ моро хоб мебурдааст. бечора духтарамро мавриди истифода қарор медодааст. намедонам чӣ кор кунам, фарзандам гуфт.
اگر که در یگان جا گویم میگویند عیب خودتان است. در ما بین راه ماندم. اگر که قصه برای شما معقول باشد قسمت دویمش را پگاه حتما نقل میکنم. شما به ما گویید که همین قصه قابلی کردن ویدیو رولیک هست یا نیست.